салом ба ҳама бародаро, дӯстон, подписчикои канал. Хуш омадед ба канали Andro Touch. пеш аз видеоро сар кардан ҳатман аввал дар канали мо нав даромада бошед, подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр дар телефони худ сигнализатсия монданро нишон медиҳам бо роҳи программа. хеле осон мебошад, то охири видео тамошо кунед. мо рафтем. аввал мо барои программа медароем ба Play Market ва дар поиски Play Market Anti-War менависед, дар ҳамин якум мебарояд. ҳамин программро скачат карда мегиред. силки программа дар описанӣ ва дар комментарии видео мешавад. программро скачат карда гиред. чидар ки дидед, мо программро скачат кардаем. Открит. вақте ки дар инҷо ба программа нав дохил шудед, дар инҷо принят мекунед ва дар инҷо барои дар телефон сигнализатсия мондан шумо метавонед дар инҷо дар сигнализатсия зашита монед, яъне код. дар инҷо пин код монда мешавад ва рисунок разблокировки. пин код яъне бо рақамҳо дар инҷо мемонед. рисунок бошад, яъне хат кашида ҳамин тавр. мо пин код мемонем. дар инҷо пин код мемонед ва дар инҷо дар поёнаш нависта шудааст ки дар инҷо ва дар поён включите сигнализатсию нависта шудааст. дар боло ҳамин пахш мекунед ва дар инҷо вақт меравад. ва дар инҷо чизҳоре ки дидед вақт тамом шуд, дар инҷо шумо остановит мекунед. ва чизҳоре ки шумо дидед сигнализатсия ба кор медарояд ва то оне ки телефони вақте ки шумо телефонро дар ягон ҷо мемонед, ҳамин ки ягон кас ба телефони шумо расид, сигнализатсия ба кор медарояд ва то пин-коде ки шумо мондед, яъне зашита дар код, то ҳамонро назанед, сигнализатсияро хомӯш карда намешавад. ва дар инҷо читар ки дар поёни пин-коди дисодед сигнал ҳаст, метавонед музикаҳои сигналро ҳалқе кунед. дар инҷо 4 намудааст. хай бародаро, бо ҳамин видео ба охир мебошад. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.